маслиҳати ман ба ҷавонон. имрӯз ҳамаи шумо бо телефон дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳастед ва акнун ҳамаи мо масъулем. мо ҳама чизе менависем ва ё чизеро паҳн мекунем. ҳамин тавр не? ҳама ин ваколатҳо ба оқибатҳои муайяне оварда мерасонад, ки барои онҳо мо ҷавобгарем. фикр накунед ки ҳамаи суханони шумо беҳуда ҳастанд ва шумо ҳеҷ масъулияти бар дӯши худ нахоҳед гирифт. чизҳои хуб нависед ва чизҳои хубро паҳн кунед. хандед ва шӯхӣ кунед, вале аз он чизе ки ҷоиз аст ҳалол берун наравед ва вақти холии худро сӯистифода накунед. ман намехоҳам ки писарам ё ҷавононе ки мисли фарзандони худам ҳастанд ин каналҳоро барои паҳни фисқу фасод истифода баранд. бидонед ки вақти шумо мемиред онҳо боқӣ мемонанд. беҳтар аст ки чизи хубро паҳн кунед, зеро он ҳамчун саҳми назарраси шумо боқӣ мемонад. барҳақ ки мо мурдагонро зинда мекунем ва менависем он корҳоеро ки карда буданд. мо ҳама чиз